ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. хитоби ман ба Рамазон Раҳимзодаи Муғулу Манғит дар қатли бераҳмонаи Қобилҷони Ғӯрамарг, яъне дар Русия террористо куштанд. агар ранги хоҳари Ҳувайдо фиреб кунию дар чашми ин мардум хок занӣ, мутмаин бош кӯзад мемонем. Рамазон Раҳимзода, мардуми сарбаланди тоҷик, чӣ хеле ки ҳамаи шумо огоҳ ҳастем ки рӯзи 16 декабр Қобилҷон, навраси тоҷик 10-сола, дар Русия бераҳмона кушта шуд. имрӯз Эмомалӣ Раҳмонову ва ғамнияти ин дузду ғоратгар, ин қотилҳо он қадар хуни тоҷикҳои резондан парвои Қобилҷони Ғӯрамарг доранд. ин тифли тоҷикро фардо ба ватан равон мекунанд. ман хитобам ба ҳамон ғамниятиҳое ки бо ин Рамазон Раҳимзода ин мардумро дуруғу фиреб мекунанду худашонро ватандӯсу миллатдӯст мегиранду мегӯянд ки мо яъне кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем. ҳамон Ҳувайдои падараша айнан фиреб кардан, ягон дастгирӣ накардан. ҳама мардаки бечора сарсону саргардон шуд. ин душманои миллати тоҷик ҳатто парво накарданд ки хоҳари тоҷик, духтарчаи тоҷикро бурда таҷовуз карданд. ба ҳамин хотир ман гуфтам ки агар дубора ту дурӯғ гӯӣ, ин корро то охира набарӣ, боз ин модари бевазанро яъне дастгирӣ накунию вайро хору зор кунӣ, мутмаин бош, бори дигар такрор мекунам, кӯзад мемонам, кӯзад мемонем, ба он маъно ки дар кунат чӯб зада аз давонат кашида мегирем. як чизро фаромӯш накунем, ранги шумол мо муханнас нестем, мо бачабоз нестем, мо сабзибадас нестем. шумо ҳаромзодаҳо, шумо беномусу бешарафҳо, шумо террористҳои тоҷиккуш, агар як зарра нангу номус медоштед, ин мардум ба ин рӯзҳо омада намезаданд. ин мардумро шумон дар ҷаҳон номашро бад карда террористу экстремисту гунаҳгор карда дар назди дигар миллатҳо шармандаю сархам кардем. шуморо танҳо, шумо ҳаромзодаҳоро бо яроқу аслиҳа бояд сарнагун кард. аз бародароне ки камтар нангу номус доранд, амнияtiҳо хоҳиш мекунам фардо дар пойтахт, яъне фурудгоҳи Душанбе, онҷо рафта тобути Қобилҷонро пешвозгиретон рост дари сафорати Русия онҷо ҷаноза карда ва талоқи ин сафорату талоқи 201 базаро ҳамон замон диҳем ки инҳо ҳаргиз ва ҳаргиз дӯсти тоҷик набуданд. инҳо қотили миллати тоҷик ҳастанд. ин русҳо, инҳо чандин сол бозо тоҷик кушта умдостанд. ин ҳаромзодаҳо як зарра раҳме надоранд барои мо. аз ҳаматон мардуми сарбаланди тоҷик хоҳиш мекунам, натарсетон. субҳоналлоҳ, бояд тамоми мардуми мо сарҷамъ шаванд ба назди сафорати Русия, онҷо ҷанозаи ин кӯдакро гузаронда, ин сафорати ҳаромзодая бо ҳамон одамош ва базаи 201-ашро талаб кунанд ки буроянд даф шаванд сарзамини мо. ба ин хел шарики стратегии хоини қотили террорист барои мо лозим нест. ҳамватанони азиз, ба ҳамин хотир мутмаин бош Рамазон Раҳимзода, ҳамин ин дафъи ту фиреб кардию мардума дар чашмаш хок задӣ, мо ту наҷасро аз байн мебарем. мутмаин бош ки несту нобуд мешавӣ. шумо ҳаромзодаҳо як зарра хуни тоҷикӣ надорен, як зарра нангу номус надорен. фақат мардуми тоҷикро дарбадару хокбастар карден, вале миллиардҳо доллар равон кардан, пули онҳоро
استفاده بردن و یک بار تسلیت نکردن، یک بار تشکری نکردن. حرامزاده ترین شخصایی که این ملت را خار و ذلیل کردن با سرداری امام علی شیطان مغول قاتل خرتجاوز کن با همین منغیت و مغولای اطرافش شما هستیتان. شما مادر به خطاهای دشمنای ملت تاجیک. انشاءالله رحمان روزی سرنگونیات گونیاتون خیلی نزدیک است. این پوتین حرامی هم از بین می رود. شما حرامزاده ها راه گریز را پیدا کردن نمی توانید. حتما شما بازداشت و پسی پنجره خواهند رفت. مردم شریف تاجیک فردا جسدی قابل جان را روان میکنه. همه کسا پیشواز پایتخت تاجیکستان دوشنبه. السلام علیکم.